Занони гулдӯз табиатро хеле моҳирона эҳсос мекунанду дар офаридаҳояшон олами рангини атрофи худро ба таври хоса инъикос карда, хосият ва таассуроташонро дар он баён месозанд. Аз ин лиҳоз гулдӯзии онҳо бо шукӯҳу мукаммалии бадеии худ ҳайратовар аст. Баъзан вақт кас бовараш намеояд, ки чӣ гуна дӯзанда дар як пироҳан ё ҷиҳози ороишӣ ин қадар рангубори зиёду шаклҳои наққоширо ҷой медиҳад. Вақте ки гулҳоро мебинем, мисол, аз расм мо нақша мегирем, рӯи ҳамон нақша мекашем, баъд ҳамун рангаша ҳамун ранги гулҳо кити монанд карда медӯзем. Сӯзаниҳои зиёде, ки бо гулҳои лола тараннум шудааст, нишон медиҳем ва ин ҳунарҳои худро мо ба мағозаҳо бароварда мефурӯшем ва зиндагиамонро обод мекунем. Бояд гуфт, ки дар ҳошияи эҳё ва рушди ҳунару анъанаҳои миллӣ ва бо ин васила таъмини ҷойкор барои занону духтарони хонашин, қариб дар ҳама шаҳру навоҳии мамлакат бунёди коргоҳҳои гуногуни ресандагию бофандагӣ ва дӯзандагӣ бароҳ монда шудаасту занони маҳал бо истифода аз ин имконият лаёқату истеъдоди худро такмил медиҳанд. Мо заноне, ки дар хона бекор менишастанд, бо ин ҳунарҳои худ бо ҳам дӯстона якҷоя нишаста ҳунари худро сайқал медиҳем ва мехоҳем, ки ҳама бекор нашинанд дар хонаю бо ин ҳунарҳои мардумӣ ҳунари худашонро давом диҳанд. Бонувони шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд низ дар қатори дигар бонувони ҳунарманд талош доранд, то дар ин соли наку баҳри эҳёи ҳунарҳои дастӣ саҳм гузошта бошанд. Ҳунарманд ягон вақт хор намешавад, чунки ҳунарашро мекунад, мисол, медӯзад, мефурӯшад, мисол, дар намемонад ягон ҷоба, чунки ҳунар ҳама вақт одамро, мисол, соҳибмартаба мегардонад. Ба қавли Абринисо Бобоева, гулдӯзиҳои ороишӣ аз қабили болишту дигар ҷиҳози рӯзгорро асосан барои ҷашнҳои калони оилавӣ, махсусан барои тӯйҳо, ки дар ҳаёти халқ мақоми хосе доранд, тайёр менамоянд. Тӯи арӯсиба бояд, ки мо ҳама хел болиш мегӯянд, я лӯла мегӯянд, бо болиш мегӯем. Мо ҳама хел вай мекунем, медӯзему келинча арӯсоба сӯзаниҳо медӯзем, баъд арӯсба метиҳем. Агар ки арӯсо, мисол, худошон наметавонанд, мисол, мебиём мо ба фармоиш медиҳанд, ба мо медӯзем. Бояд гуфт, ки дар шаҳри Панҷакент аксар вақт гурӯҳи занони панҷшаш нафарӣ ягон сӯзании калонҳаҷмро дар якҷоягӣ медӯзанд. Ҳарчанд гулдӯзӣ аз рӯи нусхаи тайёр дӯхта шавад ҳам, ҳар як дӯзанда бо тарзи иҷрои амал ва рангу бори истифодакардаи худ ба он чизе наверо илова мекунад. Бинобар ин гуна гулдӯзиҳо хеле ҳаётӣ ба назар расида, гӯё аз қиссаҳои зиёди шавқангез ҷамъоварӣ шудаанд, ки хеле ҷолиби диққат аст. Минтақаи Ҷалолиддини Балхӣ низ аз қадимулайём бо ҳунармандону косибона шӯҳратёр буд. Соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барои рушди ҳунарҳои дастӣ дар ин ноҳия имкониятҳои бештар фароҳам овард. Гулдӯзиҳои онҳо низ хеле ҷолиб ва бо дастони мӯъҷизаофари ин модарон таҳия мегардад. Инами гул гулдӯзиро ай дасти худам ки меоя, ду духтарчама тӯй кардам, ба ҳами дастҳои худам гулу гулдӯзӣ ҳамаша, таксарӣ максарӣ ҳама акша худам пахта кардам, худам гулдӯзӣ кардам, пеша кардам ба ду духтарчама. Ҳозир бо ина сеюмги духтарчама намута таксариёш тиёра, рӯҷош тиёра, сардеволӣ тиёра, ҳами чизи чораи гули гулдӯзиш ҳама акш тиёранд. 100 бор шукрона, ки ай дастҳои худму меоянд. Ин ай бозор мо намехарем. Одамо ҳунар ки надоранд, мераванд ай бозор мехаранд. Мо аксад бор шукронаи дасто ҳунарҳои дастои худму намехарем ай худму. Инаи кокулоро барои кӯдакҳои майдаҳак рост менем. Инаиёро барои килиёи шифанирои арӯсо рост менем. Инаиёро барои арӯсо рост менем, барои дастсарошу бофтан. Иёша барои чодирошу рост менем. Бо ба ғарзи кокулросткунӣ бо гулдӯзиам менем, қати келно якҷоя. Баъд соли хай ами мисол як келнам қати 2-3 ҳазор сум ами мешава. Рост менем, хай дорем харидор, ба ҳар районҳои дигара роӣ менем. Бо хай одам роӣ мефурӯшанд, савдогаро бор мефурӯшанд, роӣ менен, мо дар хона мешинем, росткам мегирем. Вақти бекорӣ мо кокули тоқа рост наменем, гулдӯзиам менем вақте ҳаст. Бо гов дорем, гов нигаҳ менем. Ҳам мисол гови ҷӯшо дорем, ҳам бо гов нигаҳ менем. Мисол мехарем, каҳша мехарем, дар қишлоқам бошем, каҳ мехарем, мехарем, мебоқем, бо мебарам бачаҳо мефурӯшанд, ҳамун ҳамаш даромад мешавад. Раҳак меган акинора ба тоҷикӣ, ба расми худму раҳак меган. Ира гули зинда меган, гул ба гул як таксарӣ меган. Бо инаи садбаргдор медӯзӣ, бо косадор медӯзӣ, аки бо фасона и хушрӯай. И дар бозор 70 сум, 80 сум як парш мерава. Хак бо ҳунар ки дошта бошӣ, ай худат медӯзӣ, намехарӣ. Ҳунар меган бе ай мулки падар. Холаи Бибируқия Мирова дар деҳаи Зархез зиндагӣ мекунад. Кори ҳаррӯзаи ӯ пахтачинӣ ва кокулсозӣ аст. Номбурда меҳнат карданро на танҳо барои пешбурди зиндагӣ мешуморад, ҳамзамон барои нигоҳ доштани саломатӣ низ муфид медонад. И ҳам як воситаи зиндагӣ мешавад, ҳам ба воситаи ҳамин меҳнат асаби одам ором мешавад. Бисёртар барои ҳам қара келнора фармидам, ина ягон гапи беҳуда намезананд, кори беҳуда наменанд, ҳамашу ҳушу да ҳами корай. Вақте ки ҳушу дар кор шид, гапи кори беҳуда, раҳи беҳуда ба ёдат намезана. Ин ҳами корора карда истодем. Келнора ҳам ҳами хел насиҳат менам, ки ҳами кора баре. И кор на ҷои номус нест, ҷои айб нест, фоида ҳам дораву бо барои саломатии одам ай ҳама бисёртар ҳами гулдӯзӣ, кокулросткунӣ, гулдӯзӣ, баъд мисол на кори калхоз, ҳамё ҳамаш барои саломатии одам ай ҳама беҳтаринай. Ман худам дар ҳамин сину сол ҳозир ай ҳеҷ ҷо наменолам. Сад бор шукр, саломатим 100%, ягон ҷом ягон касал надора. Инами ай ҳами мебинам бисёртар. Аввалаш Худованд худашу, баъд ай ҳами мебинам, ки и ҳами ай ҳама касали ганда асабай, ҳами коре ки мо менем, асаби одама ором мена. Ҳушаш вақте ба ҳамун вай ғама нифромиш менӣ, мисол ягон кори бесози, ягон чӣ ба ёдат намезана, фақат ҳуша да ҳамияй ҳам даромад менӣ, ҳам саломатит хуб мешавад. Ғайр аи ҳунарҳои гулдӯзӣ бо гов менам, хай шир меҷӯшем, гов ҷирғот менем, чака менем, қирто менем, шакаро менем, ҳамсояро файрод менем, бо сарҷамак мехӯрем. 2 гектар замин дорем, пахтачӣ намегирам. Як келин мерава, мисол як тишаки пахта менем, қати як келинам қати амра мерава. Мега бачам, бигирим я тара як рӯз бишинем, мегӯм ки хай метунам, шукрона тани саата Худо додастам, барои чӣ боя одами дигара бигирам? И даромад дар худму беста хуб нест. Барои ҳами ҳарчанд ки бачаҳо сахт менанд, ки бас ки пир шидай, мегӯм не, ман ҳоли то ҳами 800 кило кам чинда, мегӯм намерам пахтачинӣ. Бонувон мегӯянд, даҳҳо ҳунарҳои аҷдодиро аз модарону бибиҳояшон омӯхтаву ҳамакнун кӯшиш доранд, ки ба фарзандону набирагон омӯзонанд. Аз нақли холаи Сабзагул Иброҳим ва сокини садсолаи ноҳияи Тимурмалик маълум гардид, ки гулдӯзӣ, ки яке аз ҳунари дилнишин аст, вақтҳои охир байни модарону занони тоҷик шӯҳрати беандоза пайдо намуд. Бонувони тоҷик бо дастони нозуки худ гулдӯзиҳои зебову дилраборо меофаранд, ки ҳангоми дидани он шахс ба хаёлоти рангин фурӯ меравад, зеро натиҷаи кори онҳо ҳусни хосаеро дорост. Анамира ма касал шуда миё надорум. Ҳозира медузум. Қироқ гутари медузум, ола ина ҳам қидаҳай, ана медона. Мекунум. Ҳамаро мекардум, худум кадагим ҳам корро ҳамаша. Ина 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 корро кадагим, андагим, кадагим, кадагим. Э тайёр шидаги ай. Э тайёр шидаги, ина мета че кадаги ай. Ина ми ина миш ина мета кадаги кадаги ай, ина мета кадаги ай. Дӯсто ман дигар гапан мегирам. Ана мета мекардем, ана мета мекардем, ана мета мекардем, мекардем, ана мета мекардем, ана тари, ана тари. Ана тари мекардем. Истина жидамаши, та мемондем, баъд мебурдем. Ма итари гул намекардам. Ма итари коса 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 гул мекардам. Коса коса гул. Як купа доштам, наёвардам. Наёвардам амара. Ана итари гул мекардам. Ёро мо бобсал мекардам. Ё нав бугомада. Ё қадим нестам бача. Ё нав бугомада. О замонаи мо дигар давра. Замонаи мо она овай, ина дигар гулай, дигар гулай тари. Ката чакан медухтем. Ака ё ё пеш наниёд гоч ком кард, уно како ёд бигирад, уна ёш како ёд бигирад, будузан ба худошона будузан. Намедузан, масти мекунанд, мехаранд, харидан осон медонанд. Дар замони ҳозира истифодабарии сӯзанӣ хеле зиёд ба назар мерасад ва дар ҳар як хонадони тоҷик намунаҳои ҷолиб низ ба чашм мерасад. Албатта, ин намуди ҳунар меҳнати зиёдро талаб менамояд, аммо натиҷаи он пурмаҳсул ва гаронбаҳо аст. Бояд донист, ки на ҳама ин ҳунари меҳнатталаб ва дастиро доро шуда метавонанд. Сӯзанидӯзӣ дар ҳама давру замон бо рангорангиву дилрабоиаш дили касро тасхир мекунад. Ин кӯрпаву кӯрпачаро бинӣ, ин яхдоноро бибинӣ. Мо ин қараки боғчача доштем, гире мекардем, таки каш монда мегирифтем, мерафтем. Ҳолина почо, ҳолина почо. Мо шарик дариҳо. Тариҳоро кай дидем мо? Хурсандӣ кунед, духтаро. Бидӯзен ин нақшу нақшбандиҳо ай қадим ки ҳаст, шумо ҳам ёд бигирен, ҳамин ай байн нарава. Шумо чакандӯзӣ, гулдӯзӣ, болишдӯзӣ, рафидадӯзӣ, қуроғдӯзӣ, ҳамин чизое ки ай қадим дар халқи мо мерос омадааст, ҳамин ай байн нарава, духтаро, шумо ёд бигиред. Шумода нишон додем тоқиёи чакандӯзира, шумо метонед ира тоқиёи чоргулаи духтаракора шумо метонед. Шумо чандтаи чаканҳо духтен, чӣ қадар шумо қуроғҳо духтен, ҳамин қуроғҳо маҳсули дасти шумо ҳай. Ман иқати фахр мекунам, ки духтарои мо чизое ки ай қадиму қадим мода духта омадагиянд, халқи мо, миллати мо сол бо сол озодӣ, ободӣ, хурсандӣ, бобаракатӣ ки дар мулки мо ҳастай, бо ҳамира шумо ба хурсандӣ ай худ кунед барои ояндаи шумо. Дар халқи мо дар ҳамаи ҷо дузандагӣ духтаро ба шумо ҳам нон метия, ҳам ном метия. Фаҳмидем, иқболу обрӯи шумо баланд мешавад. Барои ки дузандагӣ, чеварӣ дар ҳама ҷо эҳтиром, эътироф карда мешавад. Барои ҳамаи духтаро шумо ёд бигиред барои ояндаи худотон. Дар минтақаи Фархор ҳунарҳои мардумӣ хеле ривоҷ ёфтаанд ва аз ҳама бештар чакандӯзӣ ба мушоҳида мерасад. Сабаби инро аз он метавон ҷуст, ки дар ин ҷо чанд тани аз донандагони асили ин ҳунари аҷдодӣ зиндагӣ мекарданд ва ҳар кадоми мактаби хоси чакандӯзии худро ба вуҷуд оварданд. Яке аз чеварони авлодӣ Сайрамби Яқубова аст. Ӯ ҳунари волои худро аз модараш, ки чакандӯз буд, омӯхтаасту имрӯз бо эъҷози дастони нақшофаринаш дӯстдорони ин ҳунари волоро дар ҳайрат гузоштааст. Мо дар вақте ки арӯс мешидем, дар даври мо ба киртаи чакан моро чӣ мекарданд, арӯс мекарданд. Миллии тоҷики худмон ина меёра модарои худмон духтай. Ин бонуи ҳунарманд теъдоди зиёди бонувони хонашини маҳалро гирди ҳам оварда, ба онҳо назокати ҳунари чакандозиро меомӯзонад. Ҳар яке онҳо куртаи зебои чакан ба бар намуда саргарми духтан буданд. Ин аз он шоҳодат медиҳад, ки тарғиби либоси миллӣ дар ин манотиқ васеъ баромонда шудааст. Худи Сайрамбӣ куртаи омода намудаи модарашро ба бар намудааст. Амира модар бо дасти худаш қалам задааст, бо дастони худаш духтааст ами куртора. Инами курто то ҳозира ина дар танаи мо мепӯшем, дар ҳама ими чиё мо иштирок мекунем ба ҳами куртои чакано. Барои арӯсӣ масалан куртои чакан пеш моҳ дорад. Хай бо барои талабо бо дигар хел бо гулошон бо содатар. Ситора Қурбон ва яке аз наққошони ин минтақа аст. Ӯ барои бонувон дар рӯи матон нақшҳои рангоранг мекашад. Ба қавли номбурда, чакан нусхае аз табиат аст ва гулҳои чакан ҳамагӣ рамзҳое ҳастанд, ки аз замони меҳрпарастӣ ба мо расидаанд. Аз ҷумла давра ифодакунандаи офтоб, рамзи рӯшноиву гармӣ, гулҳои ҳамеша сабз ифодаи садоқату эҳтиром ба сарзамини хеш ва монанди инҳо пайдо гардиданд. Азбаски куртаи зебои чаканро дар фасли баҳор ва иди Наврӯз бештар ба бар мекунанд, кори бонувон низ дар ин мавсим меафзояд. Баҳора ҳами хел нағзе мебинем, ки ҳамин куртҳои чакане ки модаромон духтааст дар тан мепӯшем. Барои чакан аслан матоҳои сафед, зард ва сурх истифода мекунанд. Чеварони фархорӣ ҳунари гулдозӣ ва чакандозиашонро асосан дар куртаю почаи чаканӣ, рӯймоли миён, тоқии чакан, рӯгаворагӣ, таксарӣ ва ғайра хуб нишон додаанд. Ҳар нақш ба худаш хусусияти худашро дорад. Мисол моҳ мекашем, ина ёд мекашем рамзи офтоб зард, хеле хеле ситора мекашем. Куртае ки ҳозир дар тани ман аст ситора дорад, моҳ пешаш моҳ, хай гулҳои пешина. Воқеан бонувони чакандоз корро он қадар нозук, зебо ва ҳунармандона ба ҷо овардаанд, ки диққати ҳар бинандаро беихтиёр ба худ ҷалб мекунанд. Аз баракати соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ки барои ривоҷи истеҳсоли маҳсулоти дастӣ имконияти бештар фароҳам овард, бонувони ҳунарманди Дарвоз низ дар ин самт худро муваффақ мешуморанд. Ҳунар аз мору мероси падар бе, ҳунар аз нуқраву аз кони зар бе. Аям вақти қадим ҳамаи ҳамин одамои Дарвоз ҳунарманд биданд, ҳамаи ҳунар метонистанд, кулолгарӣ, итарӣ, гулдӯзӣ. Мо ҳам кӯдакиму медӯхтем. Кӯдак бием намтари Широза медӯхтем, тоқӣ медӯхтем, дастнемолик медӯхтем. Ҳарисо пешта 100 дастнемолик мебуранд. Ҳозирака итарӣ барҳам хӯраса қайхидам, таксарӣ мебаранд тамом. Ана раҳмат ба мо дар ми як дар ами ҳамри ҳамриёт мучишаи мо дорем, мактаб нарафтем. Дар давраи мо дар ами Дарвоз ита мактабравӣ пур набид. Бо баҳои ало хундем мактаб ва ба мактаб нарафтем. Шемунем. Ана ҳозир духтаро хай шукрунаи Эмомалӣ Раҳмон, ки ҳама духтароро квота меда ва ҳама мактаб мераванд, ҳама соҳиб маълумот, нағз хуб, ҳам ҳунарманд. Мо 100 бор ай президент розием. Мо президент ами розием, ки ами рай Дарвоз мунакшоӣ. Пешта мерасем 5 рӯз аз сари аэропорт без самолёт намепара ба Дарвоз. 7 рӯз бо мукӯдақатӣ. Оле ҳозир худоро шукр дар 5 соат мерем Душанбе биё. Кори нами пахтакунира, кӯрпакӯкбарира, гулагулдӯзира, ҳама ами корора мо метонистем. Чӣ коре ки дар ами дунё би моро мегуфтанд, мо ҳамон корро иҷро мекардем. Кампир шием не ки боз сабрмон намеда. Мехезем, келина мегем, духтарора мегем, ҳамсоёра мегем, мегем ами кора шумо давом деҳ, бикунӣ, бекор нашинӣ, одами бекора тават. Розиямоҳ Сидиқова бонуи ҳунарманди ин минтақа маҳсуб мегардад, ки ҳамеша дар пайи эҷод асту дар баробари дигар занҳои моҳири шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба тавлиди ҳунарҳои мухталиф шуғл варзида, ба буҷаи хонавода даромади иловагӣ афзуданд. Синфи 7-8 ман ҳамин ҳунарҳоро ба худ гирифтам, гулагулдӯзӣ ва қарама ҳамин чизҳоро аз худ кардам. و این کاری هنرهای خودم خیلی خرسند و شاد هستم که بسیار طلبگارا من این چیزا را میدونم. من برای عروسا بالشتای گلدوزی تیار میکنم، میان میخرن، دست بندک پا بندک برای گراوه میخرن، انا تکسری میخرن و همین چیزا. انا برای همین کلینام دخترام همین هنر خود من نشان دادم و این زنا و دخترای جوان میبینیم، من اینا را دعوت کردم که بیایید همین کسب هنر. میان میگن که اپا ما میخواهیم همین کسب شما را یاد گیریم. گفتم خیلی معلش بیایید دختر جانا، زنایی که کار خونه را انجام میدن بیایی وقتونه دریغ نداره. هنر چیزی خوب است، هنر سرخی آدم است، هنر این کار پسر آدم است، نیکی برای آدم روی سرخی است. Армуғони дар ин соли наку таҳия намудаи Фотима Сулаймонова ва чанд тар ҳунармандони чирадасти минтақа ин гулдозиву сӯзаниҳои зебои қадимӣ, ҷуробофиву тоқидозӣ, пашмресиву намадрезӣ ва даҳҳо ҳунарҳои дигар аст, ки ҳар яки он бо тамоми эҳсосот ва рангорангӣ бо истифода аз нақшу нигор ва рамзҳои миллӣ омода гардидаанд. Бай ҳарисдора кирта чакан медозем, болишт медозем, 20 болишт, қароқӣ, кирпача қароқӣ мекунем. Ана наи болиштора, наминора ба духтаракҳои ҳариста мекунем. Ана кирпача қароқишу мекунанд, гулдӯзӣ мекунанд. Пештани хай гулдӯзӣ мекунанд ба ҳаристора. Рӯҷа медӯхтем дар вақти мо. Тоқӣ ва ҳозир рӯҷаи натариқ шурӯ наи пилои нав буруман пешта меҳнат мекарданд. Пила мекош, кирмик мекошанд. Пила را بگی بتاب در چرخه بتاب، هم هزار رنگ به 2100 بار شکرونه حکومت هستی که هم متیاره میگیریم به 2000 مگازین نه غم خریم نه هزار کشیم نام تری بچه جو. کارتشکا را در چو میزایم اما قطی میرشتیم. خیلی تو سویتا هم پیشتر نبین پیش چراغنده آچه میباف رنگ میکرد. بعد همی خیلی دخترک ها را جمع گر کرد آچه همی چادر عروسی را برای ما دوخت. سالهای دراز مدت 30-40 سال شد که این موندگیست و همه دختر تویانده این ما میبریم و در کار میگرده برای دخترها. Чеварони моҳири ин минтақа ин сӯзаниҳоро дар талқини зебоиҳои табиат бо нерӯи тоза, хаёлоти ширину ошиқона гулдӯзӣ карданд. Занҳои гулдӯз зебогии табиатро хеле хуб эҳсос мекунанд ва дар ҳунари хеш олами рангорангии атрофро инъикос намуда, ҳиссиёт ва таассуроташонро рӯи матоъ меоваранд. Ба андешаи ҳар як бонуи ҳунарманд рӯ овардан ба ҳеёи ҳунарҳои мардумӣ ишора бар он аст, ки мардум намунаҳои беҳтарини маҳсулоти дастӣ, ки заҳмати зиёдро талаб мекунаду бо сифати хуб таҳия мегардад, чун рамзи устувории умри миллат барои имрӯзиён боқӣ гузоранд. Ино талабаи мактабин ҳамаш ба худо худ шуд дӯхтан ҳами кифтора ба Наврӯза. Ҳар сол ба ҳамин бачаҳо тоқӣ дӯзам ина. Бархатиёшон кифта дӯзамен, созан, ҳунармандан. Ҳозир вақти бекориму, нами ҳолат вақти бекор. Таксари медӯзан чакан, зимистон дароз дӯхта. Баҳор хай чӣ кор кун, ҷӯра бофамен ба ина бархатшуна савдо мекунанд. Созан, ҳар кас бархатша мекунад. На и болиштора медӯзан, мефурӯшанд. Фурӯшона мегузаронанд. Эҳёи ҳунарҳои мардумӣ дар деҳот муҳимтарин василаи таъмини шуғл барои занону духтарон арзёбӣ мегардад. Мо низ аз кору пайкор, шароити зисту зиндагии бонувони ин рӯсто ошноии бештар пайдо кардем. Дар вақти тобистон ин ҳунарҳоро намекунем, фақат ин ҳунар дар зимистон мекунем. Барои зимистони мо беҳад вазбинай, мушкилай. Хона дар мешинем, ба ҳамин ҳунарҳо мисол мо вай мекунем. Ҳамин рӯза мегузаронем да, мисол дар хунукӣ наша ба берун бурмада ҳам мехезем. Кӯҳистон ба ҳама маълум ки мол дорем, сим дорем, инами айдми моли симем. Я банда кардем ба ҳамин ҳунарҳо, ҳунарҳои худмон дар фарзандо. Мисол ин ҳунарҳо ай бибиёмон, ай модаромон мондагӣ ай. Ҳозир бо мо ба фарзандо, ба манам духтаро ёд метиҳем. Соли 82-юм тӯй шудам, зимистон буд. Барф бисёр буд. Овардан ба мошина мана вилисои қадим буд ку, ба ҳавоё овардан мора. Мана ин кӯча мора руфта баровардан ба мана баровардан ба инҷа. Қим буд. Мана раҳо мора соз кардан, ба шавҳар баромадем, ба ҳамин мо духтаро худомо мекардем аввал. Худомо мештем, ва гулдозӣ мора, болишто мора, мана пардаҳо мора, чодаро мора, ҳамаша ҳунаро мора худомо мекардем. Баъд баъд бо ба фарзандомон ёд додем. Фарзандон моро ба шавҳар додем, мана болиштошона духта додем. Ҳунарҳои худ моро ба фарзандомон бо. Мана васкакдӯзӣ дорам ҳунар, гулдӯзӣ дорам ҳунар, қуроқидӯзӣ ва ҳунарҳо мо ҳастай ҳамамо. Ин чакана вақте мана мо пеш карда будам барои арӯсҳо мекардем. Ино куртаҳои арӯсҳо ҳам барои арӯсҳо мекардем. Мана хеле мана уҷа моли миёна вай барои домодо, домодо ҳами хеле моли миён ҷома мепӯшондем, моли миён ҳами хеле гулдӯзӣ дар дастошон дастмол. Ҳами аку давраи қадим чӣ хел буд, давраи гузашта. Ҳами аку ҳозир ӯ хел нест. Ҳозир аку ҳами замона ба худтон маълум ки дига хеле ҳами ваёи миллӣ рафта ай бай. Барои чӣ ки намекунанд, домоду арӯсон намекунанд. Анаку ҳозир ҳами ваи миллӣ пайдо шуда, бояд ки мо ҳами хел кунем домодоро, арӯсҳоро, мисол ҳами ваёи қадимаро кунем. Ин хуб аст. Дар зимистон ҳамаи авқотҳои худамонро мекунем, мехӯрем, гармтар мегирем. Манам шӯрбо мехӯрем, ош мехӯрем, ҳеҷ мо хеле вая намекунем ки бисёртар ки гӯем ки манам ин авқотҳои худамонро кардам. Рӯғани думбара бисёртар мекардем, пеш мехӯрдем ки бисёр бақувват гардем, гарм гардем. Бо мо барф зана чӣ қадр вақтамон хуш мешавад. Барф дар мо гарм аст. Барф зана гарма, ана барф назана хунука. Чӣ қадр нағз мебинем барфамо. Лой намеша, барф замина мепӯшона, хушрӯ кӯдакомонам соз мегарданд. Ба қавли солмандони деҳаи Сафедара, гарчанде дар ин ҷо марказҳои касбомӯзӣ мавҷуд нестанд, ҳамо бонувон аз эҳёи ҳунарҳои гузашта ва фарҳанги либосдӯзиву тавлиди дигар санъати бадеҳӣ дар канор намондаанд. Ҳар яке онҳо хонаҳои худро ба як ҳунаристон табдил додаанду ба офаридани зебоиҳо машғуланд. Дар ин ҷода ҳунарвари чирадаст Хосият Аҳёева намунаи ибрат аст, ки дар баробари ба роҳ мондани духту фурӯшу сарилибос ва курпаю ҷиҳози арӯсӣ духтарони маҳаллиро ба ҳунаромӯзӣ фаро гирифтааст. Мо албатта фаҳмидем, мисол ин ҳунарҳоро дар телевизор тамошо мекунем, хурсанд мешавем ки мо тоҷикҳо дар тамоми мисол дунё ҳамин хел ҳунарҳои мо намоёнанд. Чакани моро мешиносанд, ҳунари моро. Мо тоҷикҳоро дар рӯи ҳамин ҳунарҳомон мо тоҷикҳоро дар тамоми ҷаҳон мешиносанд ки тоҷик ба ҳунари миллӣ чӣ хел аст. Ин матоe мебинед ҳамаш киртои арӯсҳо ҳанд. Ин ҳамиёра мо ҳамаш барои майда чайдаи мондагира, барои нонбандишу, барои нонпечунишун қироқӣ медӯзем. Ҳамаш аз ҳами материалое ки арӯсҳо мо истифодаш мебарем ҳамо ҳанд. Мо аз бозор намехарем ин материалое ки барои иё истифода бурдан. Фақат барои худмон истифода мебарем. Ҳамин матое ки кирта медӯзем, мепӯшем, аз майдапороҳош ҳамиёра медӯзем, қироқия ин. Ин ҳами хона арӯс ки арӯса бурдем, ҳамиё фақат амо пеша. Ин таксариёшон, инеё барои нонбандаш, иш барои нонпечуниш, инеёш барои деволу, курпа. Ҳамаш курпачое ки ина мебинед, ҳамо аз дасти худмонанд қироқӣ кардагӣ. Ду моҳе Гузарондем ин курса, инаи ҷавонора ҷалб кардем байтарӣ. Духтани қироқӣ, ина гулдӯзӣ, ина бо чизе ки боша пешбандакай, калтачай, чизе ки қироқӣ боша мо истифода бурдаистанд ёшои мо. Таксариё мебине ина 50 сум, ина 100 сумай. Ин барои падар модар ҳечи гарчи мушкилӣ нестак, фақат худшон мекунанд ёшомо. Дар замонҳои пеш гулдӯзиҳо асосан дар сӯзани борпӯш, ҷилдҳои болиш, либосҳои миллӣ, рӯйҷойҳо, зардиволҳои арӯсӣ, гаҳворапӯшак духта мешуд ва албатта он меҳнати дастӣ буд. Ин ҳунари қадима яъне гулдӯзӣ заҳмати зиёдро талаб менамуд ва барои анҷоми он вақти зиёд низ сарф мешуд. Яке аз фаъолзани чирадасти ноҳияи шаҳри Тӯс Зифну Наимова ба мушоҳида расид, ки ҳунари гулдӯзиро чандин солҳо доро мебошад. Номбурда ин ҳунарро аз модараш омӯхтааст. Натиҷаи кори ин зани меҳнатдӯст хеле зебову ҳуснангез аст. Бонувони ин минтақа дар як хона гирди ҳам омада гулдӯзӣ мекунанд. Маҳсули эҷоди онҳо барои тӯйҳо ҳамчун рамзи ороиш духта мешавад. Қариб 20 сол мешавад, ки ман дар ҳамин ҳунарро омӯхтаистам, сари кор дорам ва ба дастгирии ҷаноби олӣ ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мо нав курси кӯтоҳмуддати думоҳара тамом кардем дар ҳамин деҳа ва як гурӯҳ занону духтарони ҳамин деҳара ва ҳамин корро омӯзондем. Ва гулдӯзӣ боша, қироқдӯзӣ боша, чӣ намуд ҳунаре боша, ҳаминҷа ҳамин занои мо ҳамаша омӯхта истоданд. Ёра ай модаром мо омӯхтагием ҳамин ҳунарро ҳамаша. Ва кӯшиш карда истодем, ки ҳамин ҳунарро мо ба фарзандони худмо омӯзонем, ки ҳамин бисёр ҳунари хубай. Ҳамин зан бояд ҳамаи ҳунарро аз дасташ биёяд, хусусан ҳамин ҳунарҳое ки ҳаминҷа мо истифода бурда истодем. Ай и пуштии ҳунар зан модар ҳамавақт нуни худша меёва мехӯрад ва ба дигарам омӯзонад, бо бисёр хуб мешавад, ки ҳама инро бояд ки омӯзанд, ҳамин ҳунари дастии мора, хусусан ҷавонон бо дасти худшон ҳаминҷа тайёр менанд. Ин агар ай дасти дигар кас бихарӣ бисёр қимат меафтад, ай дасти худат бисёр арзон. Гӯё ки ҳунари худат сарфаш менӣ, бепул мефтад. Барои духтаракҳои мо, ҷавонои мо ина ҳама аллакай ёд гирифта ина духта истоданд. Агар ай худшо зиёд кунад, ба дигарон мефурӯшанд. Амира бо дар зиндагии худшо ай пишти ҳамин ҳунараш даромад мекунанд. Ҳамаи зан модар хай бисёр бекор монанд, менам мефурӯшанд. Ҳамин касба ман дорам, ку ман бекор намемонам. Ман фарзандон ман нигаҳбонӣ мекунам, чӣ коре ки дар фарзандон боша истифода мебарам. Вақти холӣ мондам бо ҳамин ҳунари худам мешинам, истифода мебарам. Бо як фоидаша ин ҳунари худам мебинам. Бисёр ҳамин занои мо ба ҳамин диққат метиҳанд, ки ҳамин келин ҳунарманде, ҳамонро келин менанд. Гулои мо ай қадима омадагианд, ай қадим омадагӣ ина истифода мебаранд. Ҳар намуд чӣ навъе ки боша, ина ҳар намуде ки боша, хоҳиши дили ҳамун дӯзанда ки ҳамонро дар нақш метиҳад, ҳамун чия дар ҳамин истифода мебарад, метиҳад дар ҳамин духтара.